Ка гӯш кун мара. Баронӣ ки ту реперисти, барои худат реперисти. Лично матра не гӯш мекунам, не мешиносумат, не медонумат. Не ягон байта зиёд кардам. Не ягон сурута медонам. Ман ҳамҷа хондум, хестам, рафтам. Ту маданам меокадасти ки мехонен, мехезен, мерен. Ту мара бахил мегӯй. Причём здесь Абдурозиқ? Тар чишди арои ҳамо Абдурозиқ шиди. Бо чи Абдурозиқа пеши рӯ меёрӣ? Тра ҳечка намешинохт. Тра ҳамо арои Абдурозиқ шинохтам. Абдурозиқ касе ҳаста несте, вершина рафт. Дар ҷои худаш истод. Ягон чи нашида. 100% қати Абдурозиқ. Абдурозиқ айпай зиндагии хича. Баъд ту эстрадада кордор наша, эстрадара ҳарчи нагӯ. Фаҳмидӣ? Ту намо ҷои ботлоқ ихтай ку, намо ҷои репи хидадан ботлоқ ихта кофта бишӣ. Фаҳмидӣ? Дарони эстрада надоро. Тра дарони эстрадада ҳечка ҷо накардаи, ҷои ту ҷои эстрадам ҷои ту нестай. Фаҳмидӣ? Нашод бахилӣ мегӯй, нашод санъаткор. Аймада духтари дилсоф нестай байни санъаткорода. Аймада духтари немтари шедре ки ҳаёда яказда бахил кардаги нест, нестай. Так что пешаи эстрада гуфтан, даҳанта биши ону виски зади сабди кун, он виски кати овардон ку, баъд гап зан майли. 4 қатра вискира хӯрда наметонӣ, мезанӣ, маст мешавӣ, баъд гнат кунӣ дамедрои вақте ки мо хестем рафтем. Гнат накай пишти мо. Гап дорӣ биё рӯи мада гап зан. Баррон. Ба нашод вой ма дорӣ ки просмотрои ма ая хеле да бисёр просмотрои та ҳамаш фейкаи ухи, классои та ҳамаш фейкаи ухи, подписчикои та ҳамаш фейкаи ухи.